рӯзатон ба хайру ба шодӣ бошад дӯстони азиз. Умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. Мо ҳам шукронаи худо созем, хубем ва чӣ хеле ки дар иҷа дидестед бо хариди мо. Боинам хеле помидори хариб сирхакуним сирхак гирифтам. И хай места сирхак мешан ӯ сирхакошо мегирем ё дуроношон сирхай. Баъд чормағз будай, чормағз арзон шудай. И чормағз 30 сомон килош. Научен деган чормағзи ба маззаи хушрӯ. Баъд лимон гирифтам. Инам қаша 6 сомон, 1.5 соми ғалтиста. Иҷода 2.5 сома ядонаш. Баъд инайра гирифтам пекинский як капуст. Ина ҷош камтари халиш дега. Ҳамира ирӯз салат каданем. Намедонам чӣ хеле меоя, ягон бор кадаги нестам. Як ҷоя мекунем дӯстои азиз салат. Баъд шалғам. Ман ягон бор шалғам катя хӯрок пухтагӣ нестам. Мегӯянд хӯрдани шалғам савобай. Ҳамсоямон мекард, мода меовард. Ман яке мехӯрдам. Мазза надора, хеле ширинам нестай, бемаззаам нестай. Худаш ба худаш я мазза дора. Хӯрда кадагӣ нестам худам хӯрок. Лаблабӯи сурх бо бақлаҷон барои салати деҳқонӣ. Бо гӯшт, ангур. Ангурам 5 сомии, 1 кило гирифтам тамом. Инаи помидор 3 килош 10 сомон. Ине 4 сомоне. Ина бояд табезиб шудадай. Хайрада авқот медозам. Баъд чака. Иҷода боша зелен сеташ 1 сомон. Чӣ мекунам? Ҳозир хамир дорам. Насиб боша абеда шакарро мехӯрем. Нон мепазам, шакарро мехӯрем. Баъди обед анамо капуста тайёр мекунем. Як ҷоя. Ина нигоҳ кунед, аку фаризаро бинед. Хучу пишак када. Шалғам. Баъд инам хеле бо бирижа гирифтам. Ята маҳвашда, ята фаризада, ята толстовкача да сония гирифтам. Вай фарқ надора. Ина ай фариза, ина ай маҳваш. Клишневия. Намехал дӯстони азиз. рӯзатон ба хайр як бор дигар дӯстони азиз. Умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед ва дар иҷа боша чӣ хеле ки гуфтам ами капуст салат мекунем. Ҳозир мегирем салат мекунем. Барои салат мо дар ягон чи вазбин дар кор нестай. Тоқами капуст, чеснок, равған, об, переправа, инаи марков по-корейски ва намак. Шурӯъ мекунем. Баъд уксус аёдам бомадай. Якам чӣ кор мекунем? Мегирем амира 4 тақсим мекунем шурӯъ кардан. Ба ҳамин шакл ки реза кардем мемонем дар инҷа шурӯъ карда. Ман ира интернет гирифтам. И ресепта ира интернет гирифтам. Хостум баҳри шумоам пешниҳод кунам дӯстони азиз. Аз ҳамаатон миннатдорам ки моро дастгирӣ мекунед. Дар комментария бениҳоят гапҳои хуб менависед дӯстони азиз. Аз ҳамаат беандоза миннатдорам. Вақте ки ҳамин хел кардем, дар иҷа намака мегирем. Наи намака мегирем. Дар и об ҳамроҳ мекунем. Дар и об ҳамроҳ мекунем. Ами 1 қошиқ намака намиқа. Иҷа ая ним литр об зиёдтарай. Вақте ки ҳамроҳ кардем, об мекунем хушрӯ якҷоя карда. Иҷа гудакҳоам дар пешам ҳастанд, дуртаракда. Баъд мерезем. Ҳамихел тар када мемонем то ҳамин намак хӯрданша. Намаки хурд як 20 минут мемонем. Намаки хурд баъд гирифта реза карда бо боқимондаша тайёр мекунем. дӯстони азиз, дар иҷа боша аллакай 20 минути мо гузашт. Мо ёро мегирем айдри об реза мекунем. Дар як чи тоқаги дига мегирем. Аллакай намак хӯрдан. И худашам хеле ранги касали борҳим будай. Агар омадеста боши як намуди дига
дигатар шидик. Анам хеле реза мекунем. Калонтар. ма ин амҷоша нағз мебинем. Агар касе нағз набина гирифта мепартоям. Мемонем. хеле ҳамаша реза мекунем. дӯстони азиз, анами хеле чеснокура айтинем. Хеле як чеснокура ҳами боша мегзаронем тиёрка хушрӯ када, барое ки дар ҳама ҷо бигира. хеле вақте ки реза мекунӣ калонтар ин хеле майдатар аму маззаш мебурояд хушрӯ, бушам хушрӯ мебурояд, дар аму танаи капуст мечаспа. баъд як пиёзи сурх гирифтам барои реза кардан. инҷа бояд пиёзи занҷабили тез истифода бубаред, лекин ман истифода набурдам. бояд агар пажлани бо метонед чи сабзӣ истифода баред, пажланио. нами хеле пиёзам реза кардем. анами морковкара ҳамаша меандозем, камакак мондагиай меандозем ҳамаша. ман намак кадаги будам, намаки чи соза инами камтарак меандозем. иш шур нестай дӯстои азиз, иш шур нестай, просто мариновад мекунаша, хушрӯ чӣ мекунаша, мулоим мекунаша. инами хеле мондем. ай болош боша роғана мондагиам гарм шидестай, меёрум ҷӯш дар болои амиё дар мобайн мерезам ва омехта мекунам. инами хеле ки роғанша мерезем. ва нағзакак омехта мекунемша. аллакай буш буромадастаям хушрӯ омехта мекунемша, ҳама ҷош хушрӯ. дар охир бошад анами як қошиқи калон уксус меандозем. ма чимо 1 килом набуд, капусти мо ай ним кило зиёд буд, 600 грамм буда. инам хеле меандозем уксусам. баъд омехта мекунем. дар як зарфи сарпӯшдор мегирем. ба муддати 10-12 соат мемонем дар холодильник. дар ҷои хунук мемонем то ин ки тайёр шавад, хушрӯ шуда тайёр шавад. хай баъд саҳаре нишон метем тона дӯстони азиз, барое ки ин видеоро тамом мекунам. ва дар ҳамин охири видео ҳозир ира як хушрӯ омехта кунам. инам хеле ман дар ҳамин сарпӯшдор гирифтам, маҳкам карда мемонам дӯстони азиз. ва дар ҳамин охири видео аз ҳамаи шумо хоҳиш, дӯстони азиз, видеоро поделиться кунед, видеоро то охирша тамошо кунед. хеле миннатдор мешавам. бисёре аз шумо дастгирӣ мекунед ва хоҳиш мекунам ай ҳаматон ки бо рекламаош тамошо кунед, видеоро поделиться кунед. аз шумо ба мо як фоидае мешавад, барое ки мо ҳам кӯшиш мекунем ки видеои хубу нағз барои баҳри шумо пешкаш кунем. чизе ки ёфтем мехоҳем дар равак бо шумо ҳамира тақсим кунем, баҳри шумо пешкаш кунем. барои ҳамин аз ҳаматон хоҳиш поделиться кунед, рекламаош кати тамошо кунед видеома. хеле миннатдор мешавам. ва ба як-ду комментарияи безебе ки менависанд, гапҳои дашноме ки мегӯянд, гуфтаниам шумо гуфта меистед, мо кормона давом метиҳем. ҳамин беақлии мо ба ақлии шумо ҳардаш якчиай. мо ҳамин беақлимон кати ай шумода ба ақлем. инамиқа гап гуфтаниам. як комментария шида ки че кайфи худат не ақл дорӣ, не тамиз. ман не ақл дошта бошам, не тамиз.
ва ам беақливу бетамизим айтида бо иқа ба ақлу иқа ба тамизм. Дӯсти азиз, барои ами и гапҳои ахмақонае ки ту менависӣ ай тамизу ай ақли ту огаҳӣ медиҳад. Намиқа гап гуфтаним ва ӯ комментария ма гуфтум ки бубуроя, некем намебуроя. То қадар ма истодагай дар ютуб намебуроя. Агар мебуромад ма закрипид мекардам, аммо одаме ба ақла ки шумо ҳам бибинед амура. Инами хел дӯстони азиз, дар инҷа боша влога ба поён мерасонам. То влогҳои оянда дар паноҳи худо бошед. Ира ҳатман чиша натиҷаша саҳари рӯз кати ма ҳамира якум мекушом мебинем. Ҳозир саат 5 қариби 5 шидай. То саҳара беста хадаш 12 саат зиёд места. Барои ами 10-12 саат гуфтагиай. Ай 10-12 саат бисёртар места. Ма саатҳои 7-8 мешком ира. Худаш ҳисоб кунед 13-14 соат меша. Инами хел дӯстони азиз, дар инҷа боша видеоро ба поён мерасонем. То видеои оянда дар паноҳи худо бошед. Хайр дӯстони азиз.